Ассалому алайкум бародарони азиз меҳрубон, хуш омадем ба канали мо. Дастгириро фурӯмӯш накунед, дастгири шумо пешравии мо аст. Кадом ки меҳмонай, хуш омадем. мезгарем ба якум мошини фурӯшии мо Opel Hatchback солаш 1998 ай. Моторш 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ ай. Коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Нархаш 40,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 224,000 рубл мешавад. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран, занг занед, маълумоти хубтар бештарро яхчон бо дастрас кунед. мезгарем ба мошини албатии мо Opel ки солаш 2003 моторш 2 литр сӯзишвориш бензин ва газ. Коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархаш 42,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 236,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран, занг занед, маълумоти хубтарро яхчон дастрас кунед. мезгарем ба мошини албатии мо ишам Opel солаш 2003 моторш 2 литр сӯзишвориш бензин тоқай. коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 42,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 236,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, занг занефта бо махон қайтон чақчақ мекунем. мезгарем ба мошини албатии мо Opel Astra 8 солаш 2008 моторш 1.9 литр. коробкаш бошад механика, сӯзишвориш дизел ай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 77,000 сомония, ба рубли имрӯза мегардонем 433,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран, занг занед, маълумоти хубтар бештарро яхчон гиред. ин не газ дора, не бензин, тоқа дизел ай. мезгарем ба мошини албатии мо ишам Astra G солаш 2005 моторш 1.6 литр сӯзишвориш бензин ай. коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 48,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 269,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран, занг занед, маълумоти хубтарро яхчон дастрас кунед. мезгарем ба мошини албатии мо ишам Opel Astra 8 солаш 2006 моторш 1.6 литр сӯзишвориш бензин ай. коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи 62,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 346,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, занг занед, бо хутон чақчақ кунед. мезгарем ба мошини албатии мо ишам Astra 8 солаш 2005 моторш 1.6 литр сӯзишвориш бензин ай. коробкаш бошад механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 45,000 сомония, ба рубли имрӯза гардонем 151,000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, занг занефта бо ма ячи муомила мекунем.